Ассалому алайкум тамошобинони азиз. Ирӯз ман шуморо ба як программае шинос мекунам ки барои Instagram беҳад программаи хубе. Дар ин программа мо метавонем подписчик ҷамъ кунем, дар суратҳомо лайк бигирем ва просмотр дар видеомо бигирем фақат барои Instagram. Ва ҳозир мо тарзи регистратсияшро нишон медиҳем. Ин программаро Play Market намеёбед ва ссилкаша дар таи видео мемонад, метавонед скачать менед через ссилка. Ҳозир тарзи регистратсияшро нишон медиҳем. Дар программа медроем. Хайтоп становись популярным. Ранее агар ки по программа популярнейшая продвигай свои страницы автоматически. Далее будь известным. Мақсад шинос бошад ва ҳама чиз. Увеличить количество своих фанатов ежедневно. Ҳар ҳафта мақсад подписчикот зиёд мешаванд. Стан первый. Добейся своих целей. Мақсад ба орзуот барас. Иҷа условияша касе ки хона барои чи и условия ҷанесага ки чӣ кор кардан накор, чӣ коро хатое, чӣ коро равое. Касе дар фора мақола марҳамат бихона баъд брава далши. И беҳад условия чиай сахтае. Мақсад ягонаш агар нарушад кунӣ, мумкине ки тра маҳкам кунанд. Айҷа мечхем. Я принимаю пользовательские соглашения. Яъне ман ҳамин чизҳоро хондам ва розиам ба ҳамин қонуни гуфтагии шумо. Условияи гуфтагии шумо. Готово. Баъд иҷа вайти менем. Бояд ки дар Instagram, дар профили Instagram худмо бидроем. Интернет контакт иҷа логин пароли худмо мезанем ва логин пароли ма автоматически мешавад. Логин пароли Instagram-е ки именно ҳамон аккаунте ки яъне мехоҳем подписчикот зиёд шаванд, ҳамонро мезанем. Баъд вайтиро мечиҳем. Хай иҷа баъзе одамда код меояд, баъзеда намеояд. Ин усунаш кори худтоне. Профил ки дармадем сохранить данные мечхем. Да профиле худмо мефтем. Дальше мы таг нигоҳ кунем. Я вошел далее. Мезахем. Вход в приложение. Вы уверены, что авторизовались в своем профиле Instagram? Ҷа мепурсад ки мақсад шумо дар ҳақиқат ҳам профили худтона ҳуй кардем дар инҷа. Даш менем. Агар небоша неч менем, бо асар регистратсия менем. тарзи регистратсияро фаҳмидем. Тарзи код кардани кристалл лозим мефаҳмонем. Инҷа кристаллро медроем. Аллакай мо яъне то 60 лайка монда метавонем. 20 задана монда наметавонем в течение 1 соат. Бо 1 соат баъд медроем бом хел. Восам хел асоса ёд мегирем. Озмата задана нестай. Ҳозир ҳастем ҳата. Заданяро шед биган ҳамҷа ҳам кора мекунем. Кор менем кристалл. Кристалле ки кор кардӣ, ҷамъи обычниш 300 кристалл расход мешавад. Течение 10 минутра дар топ мефтонад. Яъне топ бисёр одамо медоинанд тра ва подписатсия мекунанд. Вақте дар ту подписатсия кардан, вам ито 10 кристалл кор менанд. Ва ту метавонӣ дар во подписатсия кунӣ ва 10 кристалл кор кунӣ. Айлав кор менӣ, яъне дар одамо подписатсия менӣ, лайк мемонӣ ва одамоте дар подписатсия менанд, лайк мемонанд. Ҳозир нишон метавонӣ чӣ хел монда накор. Иҷа дорад 10 минуташ за 30 кристалл короче. Ва иҷа 10 минута мемонам ҳозир. Дига менем в течение 10 минут чанка подписчик ҷамъ менем. 300 кристалл карди, баъд намеҷара мешкем аз старт бо топи. Меҷихем. Удашон. Штат менем ака. Чанкас подписатсия менем.
ман кора чанд бор кардагим, я где-то ҳар як кардагим 20 подписчик, аниқайки мие 20 15 та. Осуна бая штагит мезанем 300 кристалл ҷамъ менем ва сразу дар топ мефторим. Инам 19 топо. Мурод Шоназаров инам профили май. Течени 10 минут дар топом ва метавонад чанд одаме ки подписатсия кунад дама во 10 кристалл мегирам ва манда подписатсия ҷамъ мешавад. Ва одамое ки дар то подписатсия менам даже вора мешавад указат кунем. Наказат подписчиков. Медонем. Инам поиста мезанем. Короче, касе айто подписатсия кард, бо вора метавонем кристаллошро гирем. Се одамо зираш подписатсия кардаги. Медонем мегирем. Яъне наказат менем барои подписатсия карданашо. Программа хуба ира ман нав юфтагим истифода будесам ай сабаби ами хеле подписчик ҷамъ шудам. ҳозир мебинам чанд ха подписатсия кардам. Яъне оли 10 минут нагузашта уже 7 одам дама подписатсия кард. Бисёр чизи хубай. Марҳамат истифода барем. Ва ҳатман лайка фаромӯш накунед ва мнениятро дар таги комментария бинависед ки чӣ фикр доред. Боқӣ дар паноҳ Аллоҳ бошед.